ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TV қарор доред ва мо имрӯз дар бораи хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шишта чойро дам кунед, мо бошад наворро оғоз мекунем. Ва пеш аз саршавии навор мехоҳам ба диққати ҳамаи шумо расонам ки фаъолнокии лайку комментария хело сус шудааст. Лайка мондану фикри худатонро навистан на он қадар вақти шуморо мегирад, аммо барои пешравии шабакаи Knockout TV хело муҳим мебошад. ҳафтаи гузашта сару садоҳо оиди муҳорибаи Ҳамзат Чимаев бо Гилберт Бёрнс дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуда буданд. ҷанговарон розигии худро ба ташкил кардани ин ҷанг дар шабакаҳои иҷтимоӣ дода буданд. ҳамакнун мо имрӯз шоҳиди хабаре гаштем ки бисёре аз мухлисони ММА-ро ғамгин мекунад. дар аввал Гилберт Бёрнс мегуфт ки ин муҳориба моҳи январи соли 2022 баргузор мегардад. пас имрӯз нақшаҳо дигар шуданд. биёед худи ҳозир муроҷиати Гилберт Бёрнсро гӯш мекунем. бо ӯ набард кардан намехоҳам то вақте ки ӯ дар ҷадвал ҷои даҳумро соҳиб нашавад. барои ӯ як муҳорибаи дигар гузарондан лозим аст ва баъд аз ғалаба бар касе аз топ 5 ё топ 6 ман бо ӯ мубориза мебарам бе ягон мушкилӣ. ман хоҳиши муҳориба бо Нил Магни кардам ки дар ҷои нуҳум меистад, аммо UFC аз сабаби ҳолати ҷадвал ин муҳорибаро бар ман надод. барои ҳамин ба ман Ҳамзатро ҳатто пешкаш накарданд. аммо ман хело зиёд хоҳиши ҷанг карданро дорам ки барои ман рад кардани UFC мушкил аст. Ҳамзат дар ҳақиқат беҳтарин аст. ӯ навкор аст, аммо ҷанг кардан мехоҳад. рафтори ӯ ба ман писанд аст. ӯ ҳамаро ба ҷанг даъват мекунад. овозаҳо давом дорад ва ин барои ӯ хуб аст. ӯ аз уҳдаи ин кор хуб мебарояд, гуфт Бёрнс. дар аввал Бёрнс гуфта буд ки бо ҳама муҳориба кардан омода аст, аммо имрӯз ҳамаи гуфтаҳо дигар хел шуданд. айни ҳол аз тарафи Ҳамзат ягон ҷавоб нест, аммо ӯ ҳатман Гилберт Бёрнсро беҷавоб намегузорад. ва дар бораи рақиби ояндаи Ҳамзат Чимаев агар гап занем, ба фикри ман ин Нил Магни мебошад. албатта ӯ дар ҷадвал ҷои намоёнро ишғол намекунад, балки дар 8-ум ҷой қарор дорад. аммо дар ҳоли ғалабаи Ҳамзат бар Нил Магни, Ҳамзат боз як зина дар ҷадвал номи худро боло мебардорад. гап сари он меравад ки дар ҷадвали вазни нимиёна ҷанговари озод кам ҳастанд. ҳамаш ё банд ҳастанд ё ин ки ҷароҳат доранд. бародарон, ба фикри шумо рақиби ояндаи Ҳамзат Чимаев кӣ мешавад? ана ин ҷадвали топ 10 ҷанговарони вазни нимиёна. дар зери ҳамин видео ҳатман ҷавоби худро нависен. ман ҳамашро мехонам ва беҳтаринашро дар навори оянда пешкаши тамошобинон мегардонам. мегузарем ба хабари асосӣ. чемпиони ҳозираи ташкилоти Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов дар мусоҳиба дар бораи омодагии ҷиддии ӯ барои 10 декабр хабар дод ва ин мусоҳибаро аввалин шуда саҳифаи расмии Eagle FC нашр кард. ман хеле мувофиқам. ҳамин ки сана ва рақиб муайян шуд, дар сарам як фикр пайдо шуд: муҳориба. аллакай пагоҳ мо ҷудо кардани Торресро шурӯъ мекунем. ба услуб, зарбаҳо ва хосиятҳои ӯ назар меандозем. дар айни замон мо танҳо дар болои худ кор кардем. вақте ки ту 5 раунд дорӣ, физика, истодагарӣ ва кори ақлӣ муҳим аст. мо ҳама якҷо бо дастаи худ инро анҷом медиҳем. фикр намекунам ки чунин таваққуф дар набардҳо таъсир кард ки ман боз ҳам қавӣ шудам, боварии зиёд дорам. аммо дар ҳар маврид бояд эҳтиёткор будан лозим аст, чунки ин ММА аст. зиндагии ман аз ин ҷанг иборат аст. ман аз ин ҳисоб зиндагӣ мекунам ва мехоҳам соли 3-4 маротиба ҷанг кунам. ҳоло дар шаҳри Москва бо дастаи худ тайёрӣ дида истодаем. фикр мекунам ки мо дар ин ҷо мемонем. ман бо дастаи пешинаи худ ҳастам ки моҳи феврал камарбанди қаҳрамониро ба даст оварда будем. чунин гуфт терминатори тоҷик. аллакай ба бозгашти терминатори тоҷик Фаридун Одилов 18 рӯзи дигар мондааст. ва албатта чӣ хеле ки худи Фаридун дар мусоҳиба хабар дод, муҳорибаҳо ин зиндагии ҳар як ҷанговар мебошад. дӯстон, мо аллакай маълумоти бештарро оиди набарди навбатии Фаридун омода карда истодаем ва рӯзҳои наздик пешкаши шумо мегардонем. инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА. агар то ҳол ба шабакаи мо обуна нашуда бошед, пас дарҳол обуна шавед, чунки ҳамарӯза хабарҳои ҷолибу тозатаринро аз ҷаҳони ММА Knockout TV пешкаши шумо мекунад. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва бо мо бошед. ҳозир бошад 3 комментария видеои пештараро пешкаши шумо мегардонем.